Assalomu alaykum Tojikiston, Subha khayr Dushanbe. Tojikiston tayyor. امروز رقابت‌های روز اول گرند اسلم دوشنبه پیگیری خواهد شد و اینجا در قصر تنیس و مجمع ورزش‌های آبی در 5 وزن رقابت‌ها دسته وزن 48 کیلوگرم، 52 و همچنین 57 کیلوگرم زنان و 66 کیلوگرم مردان رقابت‌ها صورت خواهند گرفت. قبل از رقابت‌ها ما هم در مورد سطح آمادگی مسابقات از داوران درجه بین المللی از شارحان فدراسیون جهانی جودو نظر و اندیشه ها رو پرسیده و همچنین دیگر ورزشگرانی که بار اول به تاجیکستان آمدند نظر دادند و شور و هیجان این مسابقات به یاد ماندنی که به طفل هزاران مخلص فدایی و دوست داشتنی تاجیک این مسابقات یک شکوه و جلال دیگر دارد. بهترین لحظات گرند اسلم دوشنبه را در سال 2026 با هم پیگیری خواهیم کرد. Yes, I've been to Dushanbe on several occasions. ҳар мусобиқае ки мо дар тоҷикистон баргузор мекунем танҳо як рӯйдод нест, балки пушти он заҳмати шабонарӯзӣ, ташвишҳо ва масъулиятҳои бузург ноҳуфтаанд. акнун душанбе мусобиқаи бонуфузтар мастерсро низ мизбонӣ хоҳад кард ки рӯйдоди бузургтарин хоҳад буд. омодасозии чунин рӯйдод худ як мубориза аст, муборизае ки берун аз саҳнаи рақобат сурат мегирад, аммо аз ҳар ҳуввияти баланди миллӣ ва фидокориҳои абармардони кишвари шумо ривоят мекунем. Judo, and the best news was to know that we will be back again in December, the 18th to the 20th of December for the IJF World Masters. I can't think of a better way to end the year than to be back in Dushanbe. J'étais très contente de venir à Dushanbe pour ман бори аввал аст ки дар тоҷикистон ҳузур дорам ва мусобиқоти гранд слами душанберо пас аз гранд слами париж яке аз ҳаяҷонангезтарин ва диданитарин рӯйдод арзёбӣ мекунам. кулли чиз дар сатҳи олӣ аст. аз мизбонӣ то шурӯъ ташвиқи ҳазорон мухлисро қаблан аз дӯстонам шунида будам. воқеан аз ҳузур дар душанбе пойтахти тоҷикистон бисёр ифтихор мекунам. And there are a lot of noise, a lot of people, but I think I remember a friend we fight in Dushanbe in I think 3 years ago, and the people in the arena there are a lot of noise and and it's very happy to send your name in the arena. Thank you. аз лаҳзаҳои аввали мусобиқа колор пур аз мухлисоне буд ки барои ҳимоят аз паҳлавонони дӯстдоштаашон омаданд. беҳтарин мусобиқа дар тоҷикистон. ҳамин ҳама хушбахт бинед як ғалабаи эмоали дора чӣ қадр халқ хушбахте, як хушбахти бинед меядорам ба ташкилкунандаи мусобиқа. молодси, бисёртарам хеле мусобиқа шуд. ҳар як рақобат ҳаяҷоновару пуршур ҷараён гирифта, варзишгарон барои ҳар имтиёз муборизаи ҷиддӣ мебурданд. лоиқ қутбиддинов пас аз нокомӣ дар рақобати тасаллубахш аз аюб илиев акнун барои медали биринҷӣ мубориза хоҳад буд. аммо эмомалӣ нуралӣ бошад шанси нишони тиллои тими миллии будои кишвар дар рӯзи якум аст. эмомалӣ нуралӣ дар ниманиҳои герман кобетси русро шикаст дод. акнун барои нишони тилло бо азизбек отабеков аз ӯзбекистон барои нишони тилло мубориза хоҳад буд.